ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз мо ҳастем дар бозори Корвон, дарвозаи пажарка, дм риад комбархтҳо материалҳои қимат ҳамаҷа пирсен гап мезананд. хостем имрӯз ба шумо материалҳои беҳад фасони комбархта нишон бидем. касе ки дар канал меҳмонай марҳамат подписатсия кунад, касе ки подписатсия кардагиай фикри ақидоша бинависа. чиқаре ки медонед ман фикри ақидои шуморо ҳамаша мехонам. комментариятона ба комментариятотун ба комментариҳои шумо мувофиқи дилтон ҷавоб менависам. касе ки чӣ комментаре хоҳиш кардагиай иншоалло ма ба навбат ҳамбора навор гирифтаистам. имрӯзам навор гирифтам, чанд навори дига ба навбатай. ба навбат ман ҳамаи шуморо видеотона хоҳишотона иҷро мекунам. барои ҳам шумо лайк монен, зиқ нашин, ждат кунен, сабр кунен. ҳамаи ҳам чизе ки хоҳиш кардагин иншоалло ки ҳамаша мебинен. боқӣ сарбаланд бошен. рафтем. ина чизе ки шумо дидестед помбалхои вишивкадори Дубай. ина марҳамат бинен. инаёра шолки Дубай меган, расветкош бисёранд. нархи 600 сомон либосаш. чиқел хушрӯтаранд нисбат лавдоманӣ ҳастанд, лавдоманиян. нархи либосаш сомон 600 сомон ду намуд дора. касе ки мисол дар харидорай меояд савдо мекунад, бо шумода арзон мекунанд. ма имена барои одамое ки гуфтанд помбалхои қимата сиёмка карда парто. ина ма ҳамин ҷоеша ёфтам ки просто расветка бисёр дора. ҳар кадомиш ки ҳамин ҳастай ба қатораш 10 20 расветка дора. 700 сомон, 600 сомон, 500 сомон. айнаиш барои арусакҳоай специально духтагиай нархи 600 сомон. ина ма пеш сиёмка кардам ки хушругиёша бибинед шумо. ина аднатони лавдоманӣ. ҳафтсад сомонӣ. и беҳад бу 700 сома дора. 900 сомона дора. 900 сомонам дора. расветкош ҳастанд. вибр бисёрай. марҳамат дидам. инаи қапидаги ма 1400 сомон либосаш. ҳамаи расветкош ҳастанд. сери фиолетови нигаҳ кунед. 1400 сомона ҳам бидааст. инаҷада туро ҳастанд. турошам арзонанд. шумо метавонед ки харидорӣ кунед. биёен ай пеш бинед беҳад базеба. инаи ки ҳамаш нагинай 1100 сомон либосаш бо арзон мекунанд. бо арзон мешавад. иҷа бидрои агар вибртагу мекунем мехоҳӣ ки ҳамаша бихарам ба дараҷаи оли бисёран. акма иҷа дромам барои чӣ ки инам ям Дубайский Комбархт 750 сомон донай бо арзон мекунад. значит 700 сомонда метавад. вибраш бисёрай. ҳамаи расветкош ҳаст. 700 сомонда нигоҳ ки Дубайский Комбархт ям расветкошон бисёрай. наиш 900 сомон бо арзон мешавад.
750 این طرف گشنم چیزی که شما میبینین. اینش دوبایسکی شیفونه. شیفونه دوبایسکی خیلی چی خلقاتی میپوشن. نرخش 1000 سومون. فقط چی خلقاتی را پوشیده میشه. انش با قفسوشه. نرخشان این یک ما خپیدگیم این 800 سومون با ارزان میکنه تا 700 سومون هم میته. نام هم مای مارکش هست. ما همی پایاناش نگرفتم که همون جای بازیب شد هم پایانه همی ادنتانیو. اینه نرخش 700 سومون. اینه همش 700 سومونی. اکسلیش کم خشروانده کسی میگیره خیلی یه چیز میگیره. اینه عربسکی شلک 650 600 سومونده میتن. عربسکی شلکو. هر کسی که در کانال مهمون مرحمت ابونه شود باقی سربلند باشین تا ویدیوهای آینده.